ҳунари созтарошӣ барои Умаралӣ Ниёзов, сокини деҳаи Турдибобои шаҳри Ҳисор, аз тӯҳфае оғоз мешавад, ки солҳои 60-уми асри гузашта ҳангоми таҳсил дар омӯзишгоҳи санъат барои ишғоли ҷойи дуюм дар озмуне ба ӯ сози мусиқии тор тақдим мекунанд. вақте сози мусиқӣ корношоя мешавад, худаш онро таъмир мекунад ва аз маҳсули дасташ ифтихор намуда, ҳамин тавр ба сохтани асбобҳои мусиқӣ шавқу завқаш бештар мегардад. ӯ ҳоло омӯзгори фанни мусиқии муассисаи таълимии деҳаи Турдибобо аст. дар баробари пешбурди собиқаи кории беш аз 40-солаи омӯзгориаш, фориғ аз кори асосӣ ба сохтани тор, рубоб, дутор, ғижак ва доира машғул аст. Якумин асбоби сохтагӣ ман тор буд. Ман хеле тор буд вай. Ҳамин хеле тор буд. Акун вай торе ки ман аз шаклаш тори кӯҳнаи худам дар нигоҳ карда сохтам. Як чанд ҷоҳош нофаҳмо буд, гӯшак надошт. баъд ман ҳамира гирифтам. вақто зелёни бозор мегуфтанд, Шодравон Собиров, падари Малика Собирова, ҳамонҷо устои калон буд, устохона дошт. пеши ҳамин Собиров рафтам. вай ҳамин нигоҳ карда ин тори мано гуфт ина ки сохтагӣ? Ман гуфтам ина ман худам сохтагӣ. гирифт диду гуфт ки ягон устод доред? Ман гуфтам не, ман устод надорам, вале ҳамира нав сар кардагам. баъд гирифту ба ман фаҳмонд, андозаҳои аниқи торро ба ман нишон дод. якта коғазда кашида дод ба ман. дарозии дасташ чанд сантиметр мешавад, болош 12 мешавад, инҷаш 32 мешавад, ҳамаша фаҳмонда дод. баъд дигараша сохта бурдам бо пешиамон кас. вай кас диду навоҳ камтараку гуфт ки мешавад. аз ту устои хуб мебарад. бо гузашти солҳо ва пайдо кардани таҷрибаи хуби созтарошӣ дар чандин озмуну фестивалҳои сатҳи ҷумҳуриявию байналмилалӣ иштирок намуда, соҳиби мартабаи хос гардидааст. аз ҷумла соли 2024 дар озмуни ҷумҳуриявии ҳунарманди сол иштирок карда, баъди натиҷагирии аъзои ҳакамон дар номинатсияи созҳои мусиқӣ сазовори ҷойи аввал шуд. шогирдонро низ тарбият намуда, ин ҳунарро ба насли ҷавону навраси имрӯза меомӯзонад, то онҳо дар оянда барои боз ҳам муаррифӣ намудани ин ҳунари қадимаи тоҷикон ба ҷаҳониён саҳмгузор бошанд. шарафи калон аст ба як омӯзгори оддӣ ин қадар мана бо як аз тарошидани асбобҳои мусиқӣ то дараҷаи ҳунармандӣ сол шудам. чун омӯзгори фанни мусиқӣ аст, ҳунари созтароширо бо ҳам тавъам гардонида, навозиш ва сурудхонӣ ҳам мекунад ва бо ин ҳунари волояш ба дили шунавандаю бинанда шодиву сурур мебахшад. گل تو بزن شانه برموید گل تو بزن شانه برموید حال شود اسیری روید حال شود اسیری روید. созҳои мусиқии омоданамудаи Умаралӣ Ниёзовро ҳатто берун аз кишвар суроғ мекунанд ва санъаткорони дохилу хориҷи мамлакат аз маҳсули дасти ин ҳунарманд истифода мебаранд.